акнун ҷамъи касрҳо бо рақамҳои бутун. Дар дарси гузашта дида будем бо рақамҳои бутун вақте ки махраҷҳо якхел буданд чӣ хел ҷамъ мекунем. Имрӯз ду намуди роҳ дида мебароем чӣ хел кор карда метавонем. Аз якум сар кунем. Яъне вақте ки аввал шумо мебинед ду бутуну як тақсим се, ин чӣ маъно дорад? Агар алоҳида нависем, ин ду бутун ҷамъи як тақсими се. Ва дуюмаш чӣ маъно дорад? Ин ҳам бо ҳам мехоҳед ҷамъи як бутун ҷамъи се тақсими чор. Яъне дарси гузашта гуфта будем ки агар мо бутунҳо дошта бошем, бутунҳоро алоҳида, касрҳоро алоҳида ҷамъ карда ва дар охир пайваст мекунем. Яъне чӣ маъно дорад? Дар инҷо рақамҳои бутун ду ва як дам, дар инҳоя дар як қавси алоҳида нависам ду ҷамъи як ҷамъи ва махраҷҳо як тақсими се ҷамъи се тақсими чор. Аз инҷо дида метавонем ки дар поён нависам бутунҳо ба се баробар мешаванд. ҷамъи вақте ки мо қади касрро бо махраҷҳои ҳархела кор кунем, чӣ мекунем? Махраҷҳои якхела мекунем ва хурдтарин карати умиро меёбем. Чӣ мебошад се ва чор? Ин 12 аст. Яъне ман дар инҷо нависам ва барои 12 кардан ба якумаш бояд 4 диҳам ва ба дуюмаш 3. Яъне 4ро ба сурат ва ба махраҷ зарб мекунам. Яъне дар инҷо як алоҳида дар боло кор кунам. Чӣ мешавад ин? 4 тақсими 12 ҷамъи 9 тақсими 12. Махраҷҳо якхела ва суратҳоро бояд ҷамъ кунем. Ба чӣ баробар мешаванд? 13 тақсими 12. лекин дар дуюмаш чӣ хеле ки мо мебинем 13 сурат аз махраҷ калон. Чӣ қадар калон? Як дона. Яъне ман ба касри дуруст гардонам. Ин ба се ҷамъи як бутуну як тақсими 12 баробар мешавад. Боз ҳамон тикрар бутунро бо бутун, яъне ин чӣ мешавад? 4 бутун. Дар ин ки каср нест, яъне 0 ҷамъи дуюм каср, яъне ҷамъи як тақсими 12. Яъне дар охир ино мо пайваст карда метавонем. Ин ба 4 бутуну як тақсими 12 баробар мешавад. роҳи дигар. Аз ҳама роҳи дигар инро ҳам дар тарҳ мебинем. Яъне ба фикри ман ин роҳ осонтар аст. Бо ин роҳ агар равен бо шумо медонед нағзтар аст. дуюмро, яъне ин ба шумо мондагӣ нағз бошад, истифода баред. дуюм, ҳар ду касрро ба касри нодуруст мегардонем. Яъне ин роҳ ба оянда ҳам дар кор мешавад. вақте ки тарҳ мекунем ба касри нодуруст гардондан чӣ кор мекунем? Гардонем ду бутунро ба махраҷ зарб мекунем ва суратро ҷамъ мекунем. Яъне ин ба чӣ баробар мешавад? Касри нодуруст 2 зарби 3 ҷамъи 1 махраҷ ҳамон мемонад 3. ҷамъи ин каср ҳам ба касри нодуруст гардонем. чӣ мешавад? 1 зарби 4 ҷамъи 3 ва махраҷи онҳо ба 4 баробар мешавад. Яъне касре ки бо рақамҳои бутун ба касри нодуруст гардонем ба чӣ баробар мешавад? 7 тақсими 3 ҷамъи боз 7 тақсими 4. нигоҳ кунед, дар инҷо бутун нест, фақат касрҳо аст. Яъне ман бояд махраҷҳоро баробар кунам ва баъд ҷамъ мекунам суратҳоро. хурдтарин карати умумӣ бо як бор дигар агар ёфта тавонед, ин 12 хурдтарин карати умумӣ синфҳои 5-6 агар донед ёфта метавонед. лекин агар бо як бор дигар мушкилӣ кашед, махраҷҳоро ба якдигар диҳед. Яъне махраҷи дуюм 4 аст, яъне инро ба аввал диҳед, ба касри аввал. касри аввалро махраҷаш 3, инро ба дуюм диҳед. баробар аст. ба чӣ мешавад? зарб мекунем. 28 тақсими 12 ҷамъи 21 тақсими 12. махраҷҳо баробаранд. дар як махраҷ менависам 12, баъд чӣ менависам? 28 ҷамъи 21. яъне ин ба чӣ баробар мешавад? 49 тақсими 12. ва дар охир ба касри дуруст
гардонда метавонем. Баъд мебинем дар даруни 49 чанд дона 12 аст. яъне агар донем 4 дона, яъне 4 зарби 12 48. ман инро ба касри дуруст 4 бутуну 1 тақсими 12 гардонда метавонем. агар шумо албатта ки донед аз касри дуруст ба нодуруст гардонем ва аз нодуруст ба дуруст гардонем агар донед, ин ба 4 бутуну 1 тақсими 12 баробар мешаванд. хеле ки мебинем ҳар ду ҷавобҳо ҳам ҳар ду ҷавобҳо ҳам якхела мебошанд. яъне 4 бутуну 1 тақсими 12 дар инҷо ҳам 4 бутуну 1 тақсими 12 ёфтем. яъне ин буд ҷамъи касрҳо бо бутун, рақамҳои бутун.